Ба ҳама ассалому алайкум. Бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе, 7 январ, қарор дорем дар молбозори Узун, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, вилояти Хатлон. Дар ин видео съёмка кардем молҳои майда, гӯсфандҳои барадор, барои тоқа, қушқорро съёмка кардем, қушқори калон, майда, бузғолҳои майдаи тоқа. Ҳамаи намуди моли майдаро метавонед тамошо кунед. Видеоро то охирша тамошо кунед, маъқул боша лайк монед. Агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед. Рафтем. Мана қучқорои оптом савдо 23 2300 бо савдо мешавад. Бозор nechidan qilyapti bularni? Bozor 1950 so'm. 2300 dan qo'chqorlar 1950 dan bozor narx qilyapti mana. O'zingiz ham olib beraymi? Qanchadan go'sht qilasizlar примерно? 36-37 dan примерно 36-37 kilo go'sht mekana. Mana mana buzg'aloy yosh, taka modash ham ҳаст. 550, 550 бо савдо мешавад. Ҷои пулгириш 500. Бозор чанди кард? Бозор 5.5. Бозор калоноша 5.5, майдаоша 500 сӯми бозор нарх кардагиай. Мана. Ё 1200 ё 1300. Нарам мода. Нарам аст, модам аст. Мана бузо нарам аст, модам аст. Майдош 1200, калонош 1300. Бо савдо мешавад. Бозор чанди кардастӣ ака? Кадома? Ёра нахид надодастам. 900? Иша 700 надодам. Иша 700 када, иша чи? 900, иноша 900 сӯми кадагиана. Додагиш нест. Мана така 900 сӯма, 1000 сӯма бо савдо мешавад. Мана инош 600 бо савдо мешавад. Мана бузғоло чӣ хеле ки пурсида будем, мана иш 550 сӯм. Синимо нигаҳ кардастем. Мана гӯсфандои мода 1300 бо савдо мешавад. Бозор 11 нарх кадай. Иш 1400, иш 1500 бо савдо мешавад. Дуташ мода, якташ нар. Мана қушқоричаи ёш 1700. 1700 бо савдо мешавад. Бозор чанд кад ака? 15.5 бозор нарх кардагия. И барадоро чанд я? 2800 ина. Бараш нарай мода? На барачаш мода. Чанд кад? Бозор 25 барадороро нарх кардагия мана. Ахири чанд пул ака? 1700 ина серка савдо мешавад. Бозор чанд кад? 1.5. Бозор 1.5 кад. И барадор ая? И гӯсфанди барадар, барачаш қушқорча. Чанд пули? 2700. 2700 бо савдо мешавад. Бозор чанд кад? Бозор 24, 24, 23 бозор нарх кида. Иш совлуқ, буғузай? Буғуз. Чанд пули? 1600. 1600 бо савдо мешавад. Бозор чанд кад? Бозор 13, 14 нарх кардастем. Мана гӯсфанди буғуз. Мана қучқорчо ёш оптом савдо 1300 бо савдо мешавад. Ҳамаш мана барачои соли гузашта. Бозор nechidan qilyapti aka bular? 11dan. Bozor 11 narx qilyapti. Bozor 1100 dan narx qilyapti, 13000 dan, 1300 dan deb turibdi mana. Quchqoroyna, yagi shashi joyi pulgirish. Mana quchqoroy kalon. Чанда? 4500 ҳардуш? 4500 ҳардуш бо савдо мешавад. Бозор чанди кад ака? Бозор. Бозор чанд кад ака? 37 ҳардуш, а? Бозор 37 ҳардуша нарх кардагиам мана. Я ҷураира синмат ку, афғонира. Кани? Ина, ина, нигаҳ кида ина. Мана бузғолои афғон, афғония ё покистонӣ? Покистонӣ, гӯшошон ҳафтарка ворина. Покистонӣ. Синмат ку. Покистония? Ино чанд моҳай, чанд пулия ино? Ина инош якним моҳану иш калонтаран. Якним моҳа? Якним моҳа. Нарай мода? Модан, я нар се мода. Як нар сета мода, нарша гап занака. Ҳами калонаш чанд пул? Ё 2000, ёш якнимӣ. И ҳардуш 2000 а? Бо савдо мешава? Ино якнимӣ бо савдо мешава. Бозор чанди кард? Бозор да Ҳоҷи Шариф якнимӣ шукабда надодад унҷу. Да иҷа 1000 сумӣ ёра кана, ёша ичи. 1000 сумӣ майдоша кадан, а? Бузой ай Қумсангир, ай Рауф газелчи. Молҳои Қумсангир, коммунизм. Гӯсфанд чанд пул ака? Гӯсфанд 17. Буғузай қисир? Буғузай, буғуз. Гӯсфанди буғуз 1700 бо савдо мешавад. Бозор чанд кард? Бозор 14. Бозор 14 нарх кардага, 1400. Мана қушқорчаҳои ёш 1400 бо савдо мешавад. Бозор 1300 нарх карда. Дута қушқор мана. Сеюмгӯш мода и чанд пул? 1300 бо савдо мешавад. Бозор чанд кард? 12. Бозор 1200 нарх карда. Гӯсфанди мода. 1300 сум qilyapti. Мана қушқорчаҳои ёш якташ нар, якташ мода 1600 бо савдо мешавад. Нечиgacha qildi bularni? Balanti? 13. 13. То 1300 нарх кардаgan mana. Mana seta qushqor барои соли гузашта, як сола ҳам хелас? Барои соли гузашта. Чанди гуфтӣ? 1800 бо савдо мешавад. Бозор чанди кард? И майдаш 1300, ино 1800. 1400 ҳардуш. Тоқа тоқа 1400. Иша чанд кард? 1100 иша нарх кардаган мана. Ина дахка. Мана. Мана. Қучқори калон. Чанд пули? 3000 сомонӣ. 3000 сомонӣ, а? 3000 сомонӣ савдо мешавад. Бозор чанд кард? 2.5. 2.5, а? 2.5. Бозор 2.5 кадай. 2.5 сомон. 2500 ҳам хел аст. Чанд кило гӯшт мекунам ми? Ахта нест, а? Ахта нест. Ахта нест. Mana to'qli. To'qli 1100 bozor narx qilyapti. 1100 barachai moda bozor 1100 narx qiladi, 11. Mana дута қушқорча 1600 бо савдо мешавад. Бозор чанди кард? 1350 бозор нарх кардага. И буз чи буз? 850 сума бо савдо мешавад. Нарам мода? Нар. Бозор чанд кард ира? Накарда, я? Бозор 800 кадака. 800 бозор кадага, я? И чи пародай моли куҷои? Моли. Андар нест дар. Барои чи чи камераш мекунӣ? Чи чи пародай? Пародай кӯҳӣ. Кӯҳӣ? Ҳа, маълум аст, мана. Бузои кӯҳӣ пародаш. Пародаш бузои кӯҳӣ. Мана дута қушқори савдошидагӣ ҳар душа 3550 сум харидаем. Мана қушқоро 3550 сумга ikkalasi sotilgan mana. Mana buzoy yosh якташ мода, якташ нар 1100 сум бо савдо мешавад. Бозор ҳар душа 1000 сум нарх кадаем она. Мана бузи бачадор. Бузғолаш нара, бузғолаш нар 1300 бо савдо мешавад. Бозор чанд кард? Бозор 1000 сум нарх када. 1000 сум кадай хола, 1000 сум. И чанд пул ака? 1400 нарай мода? Мода боз ин 1400 бо савдо мешавад. Буғузай? Буғузай? Сира, номаълум гумон. Бозор чанд кард? Бозор 1200 када надод. Бозор 1200 када додагиш нест. Породаи российский, а? Породаи российский. 1200 када надод.